муҳайё хушрӯча агар насиб зани ма шавӣ қатима оила барпо кинӣ ма туда як тайнам хеле мошинча ранги худам падар кардам. ва айрусчи беақл телефон та бардор мошини мамада дар кора барое ки ма як чанд та бизнеси хидмат дорам. ва зурку бля ҳам беақл бошаи ремонт пимонудай бардорами телефонта бля барои чи барои будилник мегиран чи мегиран амирами ёб чӣ бана бардоштесте эй нами коригаром ай да офис боз ме бардорам девона мекунанда. хай бирен шумо паси коротон шаве мара мерам паси кора мешам налиш хуб хай бо мекунӣ. ушхой наомадам. мен бири барвақт бебра либосу талис китаз хазанҷа дорам дам дам усто ягон латтай тоза нестай? дада ман омадам не факловкор кани бля буй чӣ байрад аз сарат кадаyti буй тя усто сарм як капроса бидардаша тез бироида корононанҷа бida ма чой овардам ман ҳамуҷо бумон хоҳарам ҷе хали соз нестай ту ман ёни соз мекунем охия боҷа бия бордӣ чокада гиҷоша охай хали нестай куҷа мекунем ша девонаӣ биёр гӯш факловкара ман майнафто чӣ афтай бо чӣ бай хали калиқта напусем усто бираш факлорам ёфта майвонай чияи алло ҷонам монда нашидем не ма даи офиси унбошкалагиам чӣ кор мекунам даи офис охи ту чо кадӣ ҳеч не амҷа устои хонара нигоҳ кардестам оя шогирд доштаи вапше намештаям девоное ту ваёр амянате пеш ваё вапше наро ки ту кор бори хитабӣ пеш ва вапше нара ва иқа безебадай усто абе тайёр шуда узма чӣ кор мекардам бошу маку устоҷон ова бигин раҳмат и чо кадаили чойтра ҳичи удобняй просто ихтарҷон биёр шамбушора дадаҷон ма омадум хатакӣ гирифта будӣ усто мошин бизнес хахе рафтем кор кунем мошин бизнес Be hardcore.